Alo. Салом алейкум. Алейкум салом. Акай берушо сози назри тинҷи. Ташаккур. Ами дар бораи чӣ гап задем озуқаворӣ ва ами свет киштан ами чиёқати ман гуфтам як қати шумо як суҳбат кунем, як суҳбати одилона. Як суҳбат хуб кунем байни якдигар. Гуфтам ки шумо ҳам бисёр муҳоҷиратҳое бачаҳое ки дар муҳоҷирати меҳнатӣ қарор доранд, ҳамеро гӯш доранд, бисёр сарошон ака гаран кардем. Оиди ҳамин кор боротон ҳамин нақлҳои сафсатҳои бисёр гуфтаистадем. Рости гап ман хостам як пишти давлат миллат як баромад кунем ки шумо рости гап ай ҳадди баъди хеле гапҳои ва метавонӣ аз пишти давлату миллат ҳамин хеле мардона мара дидестӣ? Ман рости гап хита дар ютуб дидестадам ҳозир. Ҳамон ютубда мара дидӣ? Гуфтам як не дидам як акси тари бадбахтмонанда дидам як акси як тари шакли намуди бадбахта дидам ки рости гап гуфтам як занг занам ва қатон гап занам ай пеш. Ака метавонӣ ки ҳам хали шакли бадбахти хита нишон тию ба видео қатима гап занӣ. Шакли бадбахти мара тинаби ман ҳам хеле қатиту шакл қади гап мезанам ки ту оиди давлати миллати мора паса. Ту метавонӣ анаму давлата мардона дифоъ кунӣ. Охи гӯш ки ту баи дуруғо чӣ майла ина окей хорошо understand тамом ина дуруғ ина фитна ҳама чӣ ки мегӯё ту метавонӣ ки ҳамира ба чеҳра исбот кунӣ ки ту дуруғ мегӣ. ҳамин қудрата дорӣ? ҳамин шуҷоати мардира дорӣ? ман лоақал ҳамун мардонавор мебуром агар барои ту дуруғ боша ҳар чӣ ки боша лоақал мардона буромада арз ҳастам. окей ту метавонӣ ҳамира мардона барои дифоъ кунӣ. барои ман охе кунили чи ту дар кор нестай. инами симои ту дар кор аст. метавонӣ барои ба чеҳра гап занӣ. ман симои ман дар кор боша ина ман хози нами тра дар ҳамин ҷогаи хобам ман просто мара нито. алё. салом алейкум. алейкум салом. як дақиқа пеш ҳарф зада. ман дасти ҳамун чоплусера мефишорам дар баробари чоплусиш ки ҳамин гуфти немисо ҳамин граде мустақиман мебурам ба чеҳра гап мезананд, мардона гап мезананд, аз ҳамун раҳмонов ошиқона дифоъ мекунам. мефаҳмед? ман мегӯям ки ӯ чоплус табақаи мардакӣ шайда хали женскойрод мужскойрод. биё буфармо. бечеҳрани ба тану ба сипар ба ҳама ҷо мунтақил фаҳмид. ку гирён ки чеҳрата? гирён ки видеота? чеҳраи мара ту този бо чеҳраи мара бинёз дар бораи мирғ тхм гап зеста бо яке чеҳра ма набини қиқи давдурой буд. ана акиҷа маълума ки хурӯз кияю мирғ кияй. шумо мега ки гарбадил оли бесози шера гӯш кун лаззат бар мега гарбадил завқе надорӣ синаҷунбонӣ чӣ суд. ҳамин шумо дар ҳамун дилтон шуҷоати ватандӯстӣ нест. ошиқона аз раҳмонов дифоъ карда наметонед. гуҷо лоф мезанед, гуҷо лофи бемаъне мезанед. зури бемаъне камар шикаст аст ба лиҳози худо. ҳамин зури бемаънее ки аз ҳамун миқдори ки вазне ки дорен зиёд борбардорен камартона мешиканад. буфармо хай биё ҳамун бечеҳра суҳбат кун. ман батра деҳқоним заводи тихм мекушам. ту девнаи чи ту аслан эмомалӣ раҳмонов дар калхозу совхоз кор кардагӣ аст. вазифаи ӯ ки бирава як корхонаи мирғпарварӣ куна. инами шумо бар инсонҳоро бара дар ҳамун калхозу совхоз бимона мирғпарварӣ кунед, тухм бигирем. калхоз совхоза мо кор кестем ки ҳамин ҳозир мардум ёфта хурдеста пешравӣ ҳаст, ободӣ ҳаст. душанбе мисли парижи мисли дубай шидагиай. чуа як барнома дар бораи пешравӣ гап намезанӣ? оха ина ту пешравиша бикӣ биё. бугу пешравӣ бугу. ма бигум пешравиша. дар 30 солагӣ қариб 1000 та иншоот дид. сетша бугу. душанбера биё мебинӣ? сетша зикр кун. сетша зикр кунам.
заводои семент дар ноҳияи Омон, заводои гӯшт мурғпарварӣ, қариб 10 заводи мурғпарварӣ дар вилояти Суғ, дар шаҳри Гулистон, дар шаҳри Бустон. мудом ки мо ин қадар заводи мурғпарварӣ доштем, намегирам ҳамин намояндаи ҳукумат гуфт ки мурға хӯрдан тухм нестад. Пиёз мардум хоҷагӣ мекуна пиёз, лек пиёз ози қимат шида. Сабаб қимати бозор аст ки вобаста аст? набудани захираи дурусти давлатӣ дар тобистон, дар фасли имтирово, вақте оли охир шумо давлатдориро номухта намедонед. вазифаи ҳукумат фақат ҷамъ кардани андозу пул мол нест, зулм кардан нест, ба лиёзи худо ҳукумат бояд тамоми ҷабҳода кор бикунад. вақте ки нигоҳ кунад ки аҳолии тоҷикистон 10 миллион аст, мо оли шумо гӯш кардана ёд гирен. бе фарҳанго, ман ба тараф вазири маориф нестам, муовини вазири маориф, дар рӯи ман ҳамихе вағас бикунӣ. ту мара гӯшота ранги харгӯш гӯш мекунӣ, аввал ма гап мабуд мекунӣ, ба гап мезанӣ. нигоҳ кунед, ҳукумат вазифааш на фақат пули андоз, пули свет, пули чеки бозор, зулм кардан, судя мондан, прокурор мондан нест. як вазир, як раиса интихоб мекунад фақат ба хотири ҷамъ кардани пайса нест. вақте ки шумо лоф аз амнияти озуқаворӣ мезанед, дар як моҳ нархи бозор 3-5 маротиба фарқ мекунад. дар як моҳ нархи як тух дар як сол, дар ҳамин соли 2022-2023 100% боло рафтааст. мефаҳмед? як маротиба нархиш боло рафтааст. сабаб чи аст? набудани баланс дар ӯ давлат. надорен захираи кофӣ, надорен ки намедонен ҳисоботи дурусти аҳолия, надорен ки мардум дар як сол чӣ қадар истифода мебарад. агар аҳолии мардум дар соли 2010 чанд фоиз зиёд шуд, мо бояд чӣ қадар зиёд кунем. ба хотири мардумӣ нестен. агар як низоми мардумӣ бошад, то ман мегӯям памперс як кӯдаки дури гавҳарара чикор мекунад, назорат мекунад масъули ӯ бахш. агар ҳукумат мардумӣ бошад, мондани як масъул дар як бахш, ин ба маънии нест ки ӯ костюм бупӯша ва пагада дар прадо бишина ва пагаи дига хона дар душанбе бихара ва 4-5 арӯз дар гирдиш дар бӯстонсаройҳо бигарда. ин вазифаи ӯ роҳбари падарсаг нест. вазифаи роҳбари падарсаг бахшҳоро назорат кардан аст. агар раиси намедонам калхоз аст, раиси savg'oz аст, раиси вазир аст, кабир аст, ҳар касе ки набошад бояд мутобиқи вазифаи худаш дар бахшҳо кор бикунад. имрӯз вазири маорифа меган чаро мо камбудии чӣ дорем, муаллимот дорем, мутахассисот дорем, ҷавоб надора вазир. мефаҳмед? барои чӣ? барои бархотири мардум номадаст дар рӯза вазифа бигирад. пул додааст дар мушовираи раҳмонов $1 миллион вазифа гирифтааст. намедонад ки чаро мо мушкилоти кадрӣ дорем. ягон вазирш то имрӯз ҷавоб надодааст. чаро? ин намояндаи дигараш мегӯяд ки мурғора мардум хурдаи тухм кам дорем, мо додугирифт дорем, равобити хориҷӣ дорем, мо аз хориҷ бор мебиёрем, бор мебарем. чаро ин корро намекунем? чаро мо баланс нигоҳ, вақте ки нарх гарон мешавад, маоши мардум бояд боло карда шавад. дар ҳамин соли ки дар кишвари олмон, вақте ки баъд аз ҷанги Русия, таҷовузи Русия болои Украина, аллакай чандин маротиба кӯмакпулиҳо барои мардум дода шуд, маошонро боло карданд, машваратҳо доданд. ҳатто бубинем ки 3 моҳ нархи тикет овардан дар поён монданд. мефаҳмед? барои агар ман аз ин ҷо ба Берлин ба $50 агар €50 мерафтам, овардан як моҳа нарх €9 карданд. мефаҳмед? барои сӯзишворӣ гарон шуд. ман як моҳ мустақиман 100 борам агар Берлин мерам, €9 мерам миём ки ман то 600 километр аз Берлин, аз пойтахти олмон дурум. бубинед сиёсатмадорҳо чӣ кор мекунанд барои мардум. шумо чӣ? як паёмиш дар Раҳмонов биромад Ашула хон ки 15% маош зиёд шудааст. тамоми мактабу мадорису корхонаву иншооту ҳар ҷое ки набуд паёми пешвои миллат баланд кардани маош. чанд фоиз? 15%. нархи маҳсулот чӣ қадар боло рафт? баъзе аз маҳсулотҳо 100% гарон шуд. чӣ кор кардем шумо? дар олмон вақти нарху наво боло шуд, сӯзишворӣ хусусан чун аз Русия меомад боло шуд, бубинен ҳукумата нархи чиптае ки ман як бор Берлин мерафтам меомадам €50 буд, вале як моҳаи мана €9 кардан ки бирав Берлин мерӣ.
نمیدونم هامبورگ میرای، نمیدونم دوسلدورف میرای، نمیدونم اخی باواریا میرای، شتوتگارت میرای، قار میرای، برا میرای، هر جای آلمان میرین 9 یورو برای یک ماهی دراز بگرد. ببینین منافع ملی چه حفظ کرده میشود. ببینین حکومت چون حکومتی مردم چه کار میکنه. نرخی آب و نرخی سوئد وقتی گران شد ماهانه اضافه پولی دادن برای اویلا ها. کسایی که کود فرزند دارند اضافه پولی دادن برای فرزنداشون. اما شما چیکار کردین؟ دادین در همین دوام این فعالیتون اینقدر پیشروی، اینقدر فرزندای منصبدارا اینقدر پیشروی دارین، رئیس و وزیراتون میلیونرین، در همین قدر گرانشوی چه سبکی برای مردم دادین؟ کی نقلیات برای کارگرای دولت برای دانشجو به پول شد؟ کی نرخ چیپته‌های هواپیما که ما سالانه میلیون دلار برای مردم برای بودجه کشور از حساب مهاجر پول میبیا، چرا یک ماه تخفیف نکردیم برای مهاجر؟ برعکس شرکت سامان ایر، یکی از شرکت های اولاد رحمانوف که تاجیرگیر از بازار دور کردین که اونجا که شرکت دولتی است که من در این باره پسندتر گپ میزنم، که شرکت سامان ایر که سبوکی سال 2022 آخری ماهی دکبر در خدمت پارلمان کشور قرار قبول کردن که از انداز آزاد کرده شود، سبوکی داده شود، کی تخفیف کرد برای یک مهاجر؟ کی شما از کدام دولتداری گپ میزنید برای مردم؟ از کدام منافع ملی گپ میزنید؟ شما کی برو اومدین منافع ملی دفاع کردین؟ من برو اومدم از دولت و ملتم دفاع کنم، آی برو با چهره مردک برای دفاع کن. من میفشارم دستی ترایه برادر، من دست مردانوار میفشارم که نری که تو با از رحمان و با چهره گپ میزنی. نداری نخری نرکلا. رحمانوف در دوام 30 سال یک جوان را آماده نکرد که صادقانه برای از همین حکومت منافع ملی دفاع بکنن. اگر شما دعوا دارید که ما کج میگیم، ما کلیپ میگیم، ما دشمنیم، ما بدبخت‌خواهی میکنیم، تو نک‌خواهی میخوایی، تو دوست این وطنی، تو دوست این ملتی، تو کسی هستی که از این وطن دفاع میکنی، تو کسی هستی که از منافع رحمانوف دفاع میکنی، کنی سیمایی تو کنی جا من در جاگه کونیلیچ خواهم، من قطعی زنم خواهم، تلفنی من کامیرا شکستگی اتمارا یکی نبینی، من زنگیر نیستم، من یزند نمیشم، من یکم خیش تواش نیستم برای شما نبروین. فهمیدی؟ الو من یزند نمیشم اوکی با چهرم ببروین، خوارتم ایتین که چهره این همی خین آخی، این همی خواه، این همی خین. فهمیدین؟ با عوام ما از وطن دفاع میکنیم که وطن از شما پش گردیسته. ای رو تانسی شما بری وطن دوست داره. اگر همین وطن دوستی به شما باشه که من گذشتم از بحریمو دوست داشتن، همین رنگ شما وطن دوستی باشه، باور که من گذشتم از بحریمو دوست دارم، من دوست نمیدارم. فهمیدین؟ پس همین خیانت کردن من بالاتر از همون وطن دوستی شما است. پس همین عمل من که به خاطر منافع ملی گپ میزنم، به خاطر جنایت های شما گپ میزنم، اگر همین بدخواهی باشه بگذار همین برای من باشه. من شرف میدونم همین از همون شما برای وطن دوستا در وطن هستین، پشت و پناهتون KGB MVD نمیدونم پول دارین، ده ها امتیازهای دیگه برای دارین، رسیدن خوب وظیفه میگیرین. آی ببرین مردانه گپ زنین.